ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. айни замон дар наздикии масҷиди нав назди Диамета қарор дорем. аз ин тараф 92 микрорайон ва роҳбасои 112. дар инҷо масҷиди нав Диамет ва дар он тараф бошад хобгоҳи донишгоҳи миллӣ. хонаи имрӯзамон дӯстони азиз дар 12 ошонаи мана ҳамин бино ҷойгир аст. бино аз 12 ошона иборат мебошад. бисёри бад гап намезанем, рафтем. тамошобинони гиромӣ, аҳамияти ин чӣ қадар манзараи зебо. масҷиди нав Диамет дар бино дута лифт мешавад, якум, дуюм лифт. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ 57 метри квадрати мебошад. дар 12 ошонаи бинои навастройка. худи бино аз 12 ошона иборат аст. трезои хона раҳи крона нигоҳ мекунанд, дар назди масҷиди нав ҷойгир аст. навор мона ҳатман то охира тамошо кунем. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. хона срочно фурӯхта мешавад. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар инҷо ҳоҷатхона, ҳамом, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра ва инҷо бошад коридор. дӯстони азиз, тамошобинони гиромӣ, аз рӯи ҳуҷат хона як хонага мебошад, 57 метри квадратӣ ва ин дӯстони азиз ошхона мебошад. лекин маҳсулати хона калон аст, метавонед ба духонагам табдил тиен. яъне ман ҳамин ҳуҷраро аз байн тақсим кунед ва як қисми хона ошхона мешавад, дуюм қисмаш ҳуҷраи истиқоматӣ. дӯстони азиз, ҳамин гунаам карда метавонед. дар инҷо теғзона, ҳамаи трезоҳо дӯстони азиз аз тарафи ширкати сохтмонӣ қатъи дари асосӣ часпонда мешаванд. минтақаи бениҳоят хуб аст дӯстони азиз ва ин ҳуҷраи истиқоматӣ. тамошобинони гиромӣ, дар инҷо ҳамом ва дар инҷо бошад ҳоҷатхона. дӯстони азиз, худи ширкати сохтмоние ки ҳамин биноро бардошта истодааст, аз $700 сари квадрат камтар намефурӯшад. дӯстони азиз, яъне нархи 1 метри квадратӣ дар ин бино аз $700 боло мебошад, аз $700 сар мешавад. лекин соҳиби ин хона аз сабаби ки хона срочно фурӯхта мешавад, $700 неву $600 сари ҳар 1 метри квадратӣ фурӯхта истоданд. дӯстони азиз, боз ҳам арзон мешавад барои харидорҳои аниқ. $57 метри квадратӣ $600 дар умум $34200 мешавад. дӯстони азиз, срочно фурӯхта мешавад. ва боз хотиррасон мекунем дӯстони гиромӣ, соҳиби ин хонаро сари 1 метри квадратиаш $700 харидорӣ кардагиям ва боз иловагӣ пул додагиям барои шкатури деволо. дӯстони азиз, лекин ҳозир аз сабабе ки срочно маблағ лозим аст, мефурӯшанд. барои ҳамин рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, ҳар ду рақам ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, минтақаи беҳтарин мебошад назди масҷиди нав, назди Диамет. марҳамат, ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап биёед ки мо муроҷиат кунем. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.